Дӯстони азиз, 19 августи соли 2025 қарор дорем дар боғи ман, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Ба шумо себ пайванд шуда себҳои нишон медиҳам, такпайвандҳои М9 ва ММ106, ки дар он аллакай мо пайванд кардем. Ман ин пайвандҳои себҳо бинед. Ҳамин хел 1000 дона себ пайванд кардаги ҳастем. Ан ин гелос бошад 2000 дона зиёд. Ин себҳо себҳои пеш пеш аст. Pink Lady, Golden Delicious, Моди, Галла, пахтасеби маҳалли худамон, ки аз ҳама бо бамаззатар аст. Мана бинед. Ва ин ҳам декабри 2026, январ, феврали, марти 2027 тайёр мешавад, ба фурӯш мебарояд. Ман ҳам хел дароз аз ҳамонҷа то инҷа мебиёд, боз инҷа то охири боға пайванди себ меравад. Ана, ҳамдиёрони азиз, подписаться шавед дар гурӯҳи мо, то соли оянда аз ин себҳо шумо харидорӣ кунед, дар хонаҳоятон себҳои беҳтарин бошад. Ҳамдиёрони азиз, ба бачаҳои ноҳияи Ҳамадонӣ як ҷаҳон ташаккур, ки пайвандҳои манро ман таклиф кардам, аз ноҳияи Ҳамадонӣ, аз деҳаи Питомник омада, ниҳолпарварҳо омада пайванд карда рафтам. Инро ман худам пайванд карда наметонистам, чунки миқдораш калон аст. Худо хоҳад, дар солҳои наздик ман бояд ниҳолҳоямро ба дараҷаи ба адади 10-20 ҳазор дона расонам, то ин ки арзон шавад, бисёр шавад, арзон шавад. Ман ҳама хушшагӣ бошад корҳои ман, ягон чи нависед, ягон чи лайк монед, подписаться шавед.